ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон дар ноҳияи Рудакӣ қарор дорем, шаҳраки Сомониён. Аз ин тараф роҳ ба сӯи чойхона, Ленинград фабрика ва мосли 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ ва дар ин ҷо дӯстони азиз бозори Давлати Зафар. бинои фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Тақрибан 150 метр аз раи Калон мебошад. Бисёр бад гап мезанем. Рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, аз раҳи Калон то биноя ҳамагӣ 150 метр ва худи бинои фурӯши дӯстони азиз. бинои фурӯшӣ дар 4 сотиқ замин ҷойгир аст, 400 метри мурабба. масоҳати умумӣ 263 метри квадратӣ мебошад. дуюм ошёнаш ин ошёнаи истиқоматӣ мебошад. дар ин ҷо 5 дар хона ҳаст ва якта нонвои хона. хонаҳо 4 ба 57 мебошанд. 5та комнатаву якта нонвои хона. дар поён бошад дӯстони азиз, якум ошёнаш ин нуқтаи таъмири мошинҳо мебошад. дӯстони гиромӣ 6та гараж аст. 1 2 3 4 5 6 6та гараж аст дӯстони азиз. марҳамат, мана ҳамин гуна бинои фурӯш мебошад. баробари харидкунии ин бино шумо ҳам соҳиби хонаи истиқоматӣ мешавед, ҳам соҳиби як тиҷорати хуб мешавед дӯстони азиз. метавонед харидорӣ карда ҳамин тиҷоратро давом диҳед дӯстони гиромӣ, ё ин ки тиҷоратро иваз кунед, ба дигар намуд тиҷорат табдил диҳед, ё ин ки метавонед дӯстони азиз ба иҷора супорену ҳар моҳ даромади хуб ба даст оред. хубии ин бино дар он аст ки назди раҳи Калон мебошад. 150 метр ба спидометр ҳисоб кардем. Тақрибан 150 метр аз раҳи Калон. метавонед дар раҳи Калон як табличкаи тиҷоратро намонед, указательни табличка ки ин соя нишон медиҳад. баъд аз он ҳам хел клиентоя ба тиҷорататон даъват кунед дӯстони азиз. бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. оиди барқаш як сухан карданием. ин бино алоҳида трансформатори шахсӣ дорад. ҳозир нишон медиҳем. марҳамат дӯстони азиз, трансформатори шахсии ҳамин бино дар мана ҳамонҷо ҷойгир аст. мана ҳамин мебошад дӯстони азиз. дар назди нуқтаи тақсими барқда ҷойгир аст. барқ ва об доимӣ мебошад дӯстони азиз. марҳамат, чӣ хеле ки мебинед 1 2 3 4 5та ҳуҷраҳои истиқоматӣ, охиронгиш нонвои хона мебошад. омада аз пешӣ мебинед. ҳозир фақат якташро нишон медиҳем. мана ҳамин гуна дӯстони азиз ҳуҷраи истиқоматӣ ҳаст. чӣ хеле ки мебинед тамошобинони гиромӣ бе таъмир мебошад. дигар ҳуҷраҳоям ҳамин гуна ҳастанд дӯстони азиз, бе таъмир мебошанд. дар 4 сотиқ замин аст. метавонед ҳатто ба иҷора супорен. чӣ якум ошёна метавонед ба иҷора супорен, чӣ дуюм ошёна метавонед ба иҷора супорен. ҳатто ҳар як ҳуҷраша метавонед ба иҷора супорен дӯстони азиз. ҳамин гуна имконияти хуб ҳаст. марҳамат, дар назди бозори Давлати Зафар ҷойгир аст дӯстони гиромӣ. мана ҳам ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Саховат. ҳамашро фаҳмондем дӯстони азиз. боз як бори дигар такрор мекунем. 4 сотиқ замин, 263 метри квадратӣ масоҳати умумии бино, якум ошёнаш нуқтаи таъмиркунии мошинҳо, дуюм ошёнаш хонаҳои истиқоматӣ. 5 дар хона дорад, якта нонвои хона ва 6та гараж аст дӯстони азиз. нархаш $135,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ҳам хона ҳаст, ҳам тиҷорати тайёр. харидорӣ мекунед, ё ин ки худатон давом медиҳед тиҷоратро, ё ин ки ба иҷора месупорен. чӣ якум ошёна метавонед ба иҷора супорен, ҳатто ҳар як гаража метавонед алоҳида ба иҷора супорен ва ҳар як ҳуҷраи болоя метавонед ба иҷора супорен дӯстони азиз.
мана ҳамин гуна имконияти хуб аст барои соҳибкоро. марҳаман, дута дарвоза дорад, якта, дута. 150 метр аз раҳи калон. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биён ки мо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, чӣ хеле қайд кардем, бино дута дарвоза дорад, якум дарвозаш ва аз як тараф раҳ, ин бошад дуюм дарвоза ва аз дуюм тараф раҳ, яъне аз ду тараф раҳ дорад.